афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. салом бачаҳои азизу меҳрубони ман, хуш омадед ба мавҷи радиои Тоҷикистон. имрӯз ман бароятон афсонаи каду каду ҷони кадуро мехонам. афсонаи халқи тоҷик. омода ҳастед? ин тавр бошад, афсонаро сар мекунам. буд набуд, писараке буд доною далер. ҳар рӯз ба шикор мерафт. капки дарӣ шикор мекарду мурғи даштӣ. рӯзе мерафт ки аз пешаш як шағол баромад. аҷаб махлуқе буд шағол. чашмонашро песонда, думашро ҷумбонда, дандонҳояшро ғиҷрос занонда, ба писарак гуфт: ҳой бача, ман туро мехӯрам. маро мехӯрӣ? намебинӣ ки ман як бачаи харобак, гӯшти дуруст надорам ки шикамат сер шавад. сабр кун, ман ба кӯҳу дашту ҷангал меравам. капки дарию мурғи даштӣ шикор карда мебиёрам. кайф карда мехӯрӣ. шағол розӣ шуд. писарак бачаҳо роҳ мерафт ки аз пешаш гург баромад. як гурги калони бадқаҳру бадхашм думашро ҷумбонда, чашмонашро песонда, дандонҳояшро ғиҷрос занонда гуфт: бача, тайёр шав, тайёр шав, луқмаи ҳалоли ман мешавӣ. маро мехӯрӣ? намебинӣ ки ман як бачаи харобак, гӯшти дуруст надорам ки шикамат сер шавад. сабр кун, ман кӯҳу дашту ҷангал меравам. бузи лангу барои ширбоз шикор карда мебиёраму кайф карда мехӯрӣ. зудтар биёр, амр кард гург. зудтар, ки ман сахт гурусна. хуб шудааст, гуфта писараку ба роҳи худ равон шуд. гург розӣ шуд. писарак роҳ мерафт ки аз пешаш бачаҳо паланг баромад. паланги бад воҳимаи даҳшатовар. вай сарашро ларзонд, чашмонашро песонду, дандонҳояшро ғиҷрос занонда гуфт: ҳой бача, тайёр бош, луқмаи ҳалоли ман мешавӣ. ту маро мехӯрӣ? намебинӣ ки ман бачаи харобак? ана гӯшти дуруст надорам ки шикамат сер шавад. сабр кун, ман ба кӯҳу дашту ҷангал меравам. оҳу барраи фар беҳакак шикор карда мебиёрам. баъд кайф карда мехӯрӣ. хайр, зудтар биёр, ғӯрид паланг. зудтар, ки ман сахт гурусна мондам. паланг розӣ шуд. писарак рафт.
ба кӯҳу дашту ҷангал рафту капки дарию мурғи даштӣ шикор карда омада истода буд ки полезро дид. ҳо, бачаҳо, аҷаб кадуҳое пухта расида буданд, яке аз дигаре калонтар. Як кадуи калонро гирифт, дарунашро тоза кард ва ба дарунаш даромаду худро ғел занонд. кадуи калони заб зарди бегард ғелон рафтан гирифт. рафта истода буд ки аз пешаш паланг баромад. паланги бад воҳимаи даҳшатовар гуфт: каду, каду! ҷони каду! садо баромад аз даруни каду. бачаро надидӣ каду? дарди каду, балои каду! бачаро кай дидааст каду? овоз дод писарак. паланги бехабар аз асрори каду дар сари роҳи калон ҳайрону нигарон монд. каду бошад, бачаҳо, ғелон ба роҳаш рафт. рафта истода буд ки аз пешаш гург баромад. гурги калони бадқаҳру бадхашм. вай кадуро нигоҳ дошта гуфт: каду, каду! ҷони каду! садо баромад аз даруни каду. бачаро надидӣ каду? дарди каду, балои каду! бачаро кай дидааст каду? ҷавоб дод писарак. гурги бехабар аз асрори каду дар сари роҳи калон нигарон монд. кадуи калони забзарди бегард ғелон ба роҳаш рафт. мерафт ки аз пешаш кӣ баромад, бачаҳо? дуруст, аз пешаш шағол баромад. шағоли гурусна, думашро ларзонда, оби даҳонашро равонда, ба умеди капки дарию мурғи даштӣ нишаста буд. кадуро дида гуфт: каду, каду! ҷони каду! садо баромад аз даруни каду. бачаро надидӣ каду? дарди каду, балои каду! бачаро кай дидааст каду? мисли пештара ҷавоб дод писарак. шағоли бехабар аз асрори каду дар сари роҳи калон ҳайрону нигарон монд. бачаҳои азиз, ҳамин хел писараки доною далер ғелон ба хонааш омаду кадуро ду қисм карда аз дарунаш баромад ва шоду хуррам зиндагӣ мекард. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи каду, ҷони каду. фикр мекунам ки ин афсона дар бораи писараки доно ба шумо хеле ва хеле писанд омад. аз шумо хоҳиш мекунам ки фикру андешаҳоятонро ҳатман ба радиои мо бифиристед. ин буд афсонаи имрӯзаи мо. хайр, бачаҳо, то вохирии оянда ба шумо хоби хушро таманно дорам. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.